ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯза видеои мо мешава аз кӯҳнабозори Саховат воқеъ дар қафои бозори Ганҷина. ма ози шумо дар нишон метиҳам якум чизое ки ман мехоҳам пешниҳод кунам. ин анами стиралко мешава. анами рақами телефоне ки дар рӯи экран дида истодаед, метавонед аз худи анами фурӯшандая ин рақам метавонед занг зада бо пратар маълумот гиред дар куҷо мефурӯшанд ин чизора, чӣ хел доставка доранд надоранд, пратар фаҳмед. анаи беко стиралкаи бекои 6 килограмма ино 1600 сомониянд дӯстони азиз. истифода бурдагиянд вале ҳолати коришон хубай. марҳамат тамошо кунед. анаи Аристон фирмаш хушрӯ инам 5 килограммаяй. ҳамаи ино стиралкои автоматан чӣ хеле ки мебинед. ози бо дигар нархошам ҳаст. дигар нархошам шумо да ман нишон метиҳам. нархошам мефаҳмонам. анами намудам 1600 сомонай. иям автоматай дӯстони азиз. стиралкаи ами автоматай. и бисёртар барои кухниёи нағза, барои мисол ваннои нағза ки майдаян иҷои кама мегира. дохилаш барабанаш калони хушрӯай марҳамат бинед. иям 1600 сомонӣ. марҳамат занг занед бо аз худи фурӯшанда пурсон шавед дар бораи нархнавош. ин магазине ки ози ма ба навор гирифтаистам дар дохили анамин кӯҳнабозор якум рядда қарор дора. омадед бохтон пратар аз наздик бинед дӯстони азиз ҳолати кориша ва дигарша. баъдан нархнаво карда метавонед ки харидорӣ намоед. анаи тарафам ҳамаш 1600 сомонанд. видеои мо аз кӯҳнабозор мумкин ки 2 қисм ё ин ки 3 қисм шава. ана марҳамат иша бинед. иям 1600 сомонӣ. чӣ хеле ки гуфтум кор мекунанд ҳамаш нағзан. бисёр вақт ина функсияша бинед. бисёр вақт рости вақте ма ба навор мегирам дар зери комментарияҳо менависанд ки оё ами кор мекунад намекуна. ино ҳамаш бо дӯстони азиз кор мекунанд. бо ҳамаш гарантияи 1 моҳа доштиянд ки тӯли 1 моҳ агар ки вайрон шид ягон проблемаи дигар шид шумо метавонед омада гап занед. ино бо намедонам ё соз мекунанд ё ин ки алиш мекунанд. ишахтон бо ҳамроҳи фурӯшанда гап занон кунед. ина бинед. ин барабанша бинед. тоза хушрӯ. чӣ хеле ки гуфтан коруш нағз. и атлантай. ина хулоса нами нархо палисосо ҳаст. палисосора рости ман нархоша нафаҳмидам. ба фикрам ки аз 350 сомон сар меша ё ки ҳамаш 350 сомон меша нафаҳмидам. иноям гарантия доранд. коршон нағзай. сифатошон хубай. баъд як чизи дига тамошобинони азиз, дар ҳар видео ма гап мезанам ки огоҳ мекунам ки аввал мисол нарху навора бинед, баъдан рафта харидорӣ кунед. ана ин намудо ҳаст. ин намудо дӯстони азиз 2200 сомонанд. бо арзон мешаванд. ино LG-ои нигоҳ кунед. LG-ои 6 килограмма ҳастай. LG-ои 5 килограмма ҳастай. беҳад ҳолатшон бо и ваяй ҳолати коришон хубай. кам истифода бурдагиян инора. ина бинед бо LG 6 килограмма. ана Samsung Diamond 6 килограмма. иям нағзай. бинед наван. кам истифода бурдагиян инора 2200 сомонӣ. ино бо арзон мешан тамошобинони азиз. чун бо рафтед аз наздик дидед ё ин ки занг занед пурсон шавед. ба фикрам ки дар дохили шаҳр доставка ҳам доранд. ана бинед. ин тараф да боша тамошобинони азиз. ино хурдан 3.5 килограмм 3 килограмм ино боша 1000 сомониянд. 1000 сомониянд. бинед Samsung 3 килограмма. баъд анаи ҳаст Ardo фирма. ишам ами хелай 3.5 килограммай. ино майдачаянд. 1000 сомон нархш.
ҳозир ман холодильникорам нишон метиҳам. Бо давоми видеоро тамошо кунед. боварӣ дорам писандтон меояд. шояд ки ягон чизи дар коритон нархша фаҳмед. набинед 1000 сомонӣ инаи минамудо. иҷода дӯстони азиз, бинед анами холодильникҳо, холодильники ки дар миёна истодагиай и 2000 сомонай, и ду тараф боша 1900 сомониан кор мекунан. инам амхе гарантия дора. ина марҳамат холодильникҳои калони хушрӯ. баъд як чиз дига тамошобинони азиз ки вай ҳозир ман шумода дигар чизошам нишон метиҳам. аз чанд ҷо ба навор гирифтагим ва рақамҳое ки ман мемонам ҳамун рақамҳоро нигоҳ карда занг занед. мисол ҳозир иҷара ман тамом мекунам, ин рақами телефон иваз мешавад, дигар рақами телефонам мемонам, зеро ки аз дигар ҷо ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат тамошо кунед. янаму дохили ҳамун магазинай. и аллакай дигае дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. иҷара бинед ваёшон ҳастай, нархошонам ҳастай, баъд рақамҳои телефони фурӯшандаям ҳаст. холодильникора нархошон ҳархела 1500 1200. ина ҳозир шава бо ма ба навор гирифтанда якта ба якта ба шумо гап мезанам. бинед инаи 1500 сомон. рақами телефони фурӯшанда 918 13 96 66. занг занед, бо нархоша пурсед чӣ хели холодильникай, мисол ҳолати кориш чӣ хелай. пурратар метавонед ки аз худи фурӯшанда пурсон шавед. анаиш 2500 сомон кафолат дора. иам 918 13 96 66 ё ки 917 24 6 77. рақамҳои телефон ба фикрам имо ватсап ҳамхе чизо доранд. вай шавед сахранид кунед номерошона, занг занед агар ба шумо дар кор боша. инаи намудаш боша 1700 сомон. иам ҳамин рақами телефон мондагиай. фурӯшандаш яктае. бинед чӣ хел свети холодильник хушрӯай. ино морозильникошон ҳамашай болояй. ина марҳамат 2500 1800 1500 анамхе нархҳои холодильник чӣ хеле ки дидед рақамош буд. инай бошад дига магазинай. рақамҳои телефонша мебинед. то охири видеора ма ҳозир аз ҳамин магазин як-ду чиза нишон метиҳам, нархоша гап мезанам. дӯстони азиз, и дар саршавии бозор қарор дора ин магазин. ана ин мошинара ба фикрам ё 500 сомон гуфт ё 600 сомон гуфт. ҳамроҳи анами столуш кор мекунам. касое ки мехоҳанд харидорӣ кардан марҳамат нависед. иҷада бо ҳастай ва ё анами 50 литраву 80 литраву ҳамхели термисо 400 сум 600 сум 800 сум бо чанд сума дошт 350 сум 100 литраи аристон доранд. ира нархоша хутон бо занг занед пурсон шавед. пурратар ба шумо мефаҳмонанд. мисол аристон 400 сум 350 сум ам хелай нархошон. баъд анаи дарои тахтагӣ аст. ҳозир ман трезош айдру нишон метам. дари ду табақа 500 сомон будай. ина бинеди саршавии бозорай. иҷа баъд анахе батарею инаи радиатор доранд. ино нархошон гуфтанд ки аз 170 то 200 сомонай кор мекунанд ҳамаш. чӣ хеле ки ба мо фаҳмонидан ки кор мекунанд, дар ҳолати корӣ қарор доранд. бо пурратар маълумота ана аз худи ҳамин фурӯшандаҳо гиред. дӯстони азиз, видеоҳои ояндаи моро интизор шавед. дар видеоҳои оянда бо дигар чизо мебилу дигар чизоро ба навор гирифтагием. ина ино 400 сомонӣ будиянд. дӯстони азиз, мошинкаҳои полуавтомат кор мекуна гуфтанд. ба фикрам ки 6 килогаянд. ина динамуд ози агар шава аз дохилам ягон чи ба навор гирифта пешниҳод мекунам аз дохили магазиншон. магазини ино бозор да надромада ҳамин саршавии бозор дае. ина бинед чӣ хел чизо мефурӯшанд ҷада.
ин рӯ барои нами стансияи светоя аз тарафи 46 вақте меоӣ дар роҳ ҷойгир аст. банка маҳкам кӯнакҳои советский гуфтан 15 сомонӣ чӣ хеле ба мо фаҳмондан кор мекунад бо намедонам рости. иҷа бинед дӯстони азиз, ана ин вай астай дарои чӯбӣ ва ё трезор 3 ё 4 доранд. 500 сомон як донаш. инам хе калони хушрӯ даршам 2 табақа буд, 500 сомон буд. ина бинед касое ки мисол сохтмон доред барои хонаотон дару тирезаҳои ба нархи арзонтар мехоҳед харидорӣ кардан, марҳамат биёед якбор бинед. бо насиб карда бошад дар видеоҳои оянда камакак ма дарорам ба навор гирифтагӣ ҳастам. аз ами бозор бо нишон метим нархи дарора. ина мошинара гуфтам аз пеш нишон тим ямата будай 500 ё 600 сомон гуфт. намедонам рости ҳамеша хушрӯ дар ёдум нестай. бахшиши зиёд чикнет нами каседа ки дар кор боша метавона ки занг зана бо аз худи фурӯшанда нархи аниқтарша пурсон шава. 500 ё 600 гуфтагай аз инда қимат не дӯстони азиз. ана ин астай холодильники майдача астай нархша намедонам 400 сум гуфт ҳамхе гуфт хулоса ҳами хел қолина 400 сомон гуфт. дар иҷа беҳад бисёр чизо ҳастай дар ами магазини амино аз люстра сар карда ба дигар